Алайкум, тамошобинони азиз, ток-шоуи Печтоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ба студияи телевизиони Симои Мустақили якум хуш омадед. Дар паёми худ ба Маҷлиси Олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд, ки 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шавад. Дар ҳошияи ин пешниҳод барномаи имрӯзаро созмон дода, мо, созандагони барнома, тасмим гирифтем, то бо таҷрибаи пешқадами омӯзгорони ҷавон ошно шавем. Ҳоло бошад, таваҷҷӯҳи шуморо ба навори барнома равона месозам. Марҳамат, тамошо кунед, сипас суҳбат мекунем. Санаи 18 январи соли ҷорӣ дар толори Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон маросими ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 доир гардид ва аз миёни 5 нафар довталабони ин озмун Дилафрӯз Каримова, омӯзгори фанни забони англисии литсеи физикӣ математикии рақами 1 шаҳри Хуҷанд, бо даст овардани 205 хол шоҳҷоизаи озмунро ба даст оварда, сазовори унвони баланди омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 гардид. Раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода ғолиби озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 Дилафрӯз Каримоваро ба ҳузур пазируфт ва бо ин дастовард номбурдаро табрику таҳният намуд. Барои гузаштан аз ҳамаи ин озмунҳо ман ҳамарӯза ҳаракат кардам, ки то ки номи Хуҷанди бостониро баланд бардорам ва сазовори ҷои аввал гардам ва дар натиҷаи озмун бо гирифтани 205 хол ман ғолиби озмун дониста шудам ва имрӯз ман фахр аз он дорам, ки шаҳрванди шаҳри Хуҷанд ҳастам. Ифтихор аз он дорам, ки дар чунин як ватани биҳиштосо дар Тоҷикистони соҳибистиқлол зиндагӣ мекунам. Ифтихор аз он дорам, ки тоҷикам, тоҷикистониям, авлоди машҳури Камоли Хуҷандиям. Сафи омӯзгорони ҷавоне, ки таҷрибаи пешқадам доранд, зиёд мешаванд. Диловар Сулаймонов яке аз онҳост. Вай омӯзгори ҷавони мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Бӯстон мебошад. Ӯ фанни математикаро бо забони англисӣ таълим медиҳад. Шогирдони ин омӯзгори ҷавон, ки таҷрибаи пешқадам дорад, дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд. Муаллим мегӯяд, ки 60% сатҳи дониши толибилмонаш ба меъёрҳои байналмилалӣ баробар аст. Тарзи дарсгузарии ман аз тахтаи синф истифода мебарам, аз доскаҳои электронӣ истифода мебарам. Чӣ хел ки ҳозир замон замони муосир ҳаст, ман бисёртар аз доскаҳои электронӣ истифода мебарам. Хонандагон нағз қабул мекунанд, дарсҳо шавқовар мегузарад, хонандагон бисёр ҳавасманд мешаванд, бисёр шавқашон бедор мешавад, ки ба ҳамин олимпиадаҳо иштирок кунанд. Чӣ хеле ки дар дарсгузарии ман мебинам, ки дар тахтаи электронӣ ман ҳар як намуди мисолҳо, ҳар як намуди онҳоро нишон медиҳанд, ки дар куҷо истифода бурда мешавад, чӣ хел мисол ҳал карда мешавад. Ҳамаи онҳоро нигоҳ карда истода, шавқи худро бедор карда, ба олимпиадаҳои байналмилалӣ хоҳиши худро, хоҳиши иштирок карданро доранд, яъне ки пайдо мекунанд. Ин таҷҳизот лоиҳаи аз нав истифода бурдани об унвон дорад. Онро Султонбек Абдуллоев, хонандаи мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Бӯстон ихтироъ кардааст. Ин лоиҳа на танҳо дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ гардидааст. Лоиҳаи аз нав истифода бурдани об оби истифодашударо аз нав коркард менамояд. Мо мехоҳем обҳое, ки ҳар рӯз одамон истифода мебаранд, онро коркард намуда аз дигар ба истифодабарӣ пешниҳод намоем. Обе, ки мо ҳар рӯз истифода мебарем, якчанд этапҳои филтратсияро мегузарад ва пас аз тоза шудан мо метавонем онро ҳатто барои нӯшидан истифода барем. Мо метавонем он лоиҳаро дар сатҳи маҳалла ва дар сатҳи ҷумҳуриявӣ амалӣ созем. Бо амалӣ сохтани лоиҳаи мо метавонем проблемаҳои глобалиро ҳал созем, ки он дар оянда ба халқ ва миллати мо манфиати калон расонида метавонад. Муҳаммад Азиз Савриддинов низ хонандаи мактаби президентӣ аст. Ӯ давоми соли хониши 2018-2019 дар 3 олимпиадаи байналмилалӣ иштирок кардааст. Мегӯянд, ки дар шаҳрҳои Бангкоки Таиланд, Деҳлии Ҳиндустон ва ҳамчунин дар Анталияи Туркия аз фанни математика ва биология иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. Дар Туркия ман ба олимпиада аз фанни биология рафтам. Ба он дар шаҳри Анталия баргузор гардид. Номи олимпиада Олимпиад ин Анталия буд ва ман аз он ҷо аз фанни биология ҷои сеюмро ишғол намудам. Танҳо давоми соли хониши 2018-2019 52 нафар толибилми мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Бӯстон дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок намуданд. Бино ба маълумоти роҳбарияти ин муассисаи таълимӣ, байни беш аз 100 давлати ҷаҳон, ки иштирокдорони озмун буданд, бештари хонандагони мактаби президентӣ ҷойҳои намоёнро соҳиб шуданд. Манучеҳр Набиев низ иштирокчии озмуни байналмилалии ихтироъкорони ҷавон дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб мебошад ва ихтирооти нави худро ба озмун пешниҳод намуд. Паси ин муваффақияти хонандагон кӯшишу заҳмати устодонашон меистад. Барои он ки толибилмоне ки дар хуб мактаби шумоён таҳсил мекунанд, барои он ки вай ба озмунҳо тайёр шавад, масалан олимпиадаҳо тайёр шавад, ё ин ки бо ягон ихтирооти худ масалан хуб дар озмунҳо иштирок карданӣ бошад, бо вай чӣ қадар кор мекунад, чӣ хел заҳматҳоро талаб мекунад, чӣ хел кӯшиш мекунед? Албатта заҳматҳои бисёрро талаб мекунад. Пеш аз ҳама барои он ки хонандагони ман барои иштироки онҳо дар олимпиадаи химия, ман пеш аз ҳама ба онҳо математикаро меомӯзонам, яъне математикаро дар сатҳи чуқур пеш аз ҳама. Баъд аз он ман ба хонандагони худ фанни химияро бо осонӣ меомӯзонам ва масалан ҳар ҳамин фанни математика гуфтаистед, аслан омӯзиши фанни ҳамин математика аз ҷумла фанҳои риёзӣ ҳам ҳамин бисёр як чӣ гӯям, акнун на ҳама математик шуда метавонад, мушкилиҳои худаша дорад. Чӣ кор мекунед ки ҳамин шавқовартар, масалан ҳамун хонанда тезтар шавқаш бедор шаваду хуб ҳамин фанро дурусттар аз худ карда тавонад? Албатта ман аз завқи онҳоро чӣ хел мефаҳмед, бедор мекунед? Ман ки худ дар яке аз мактабҳои беҳтарини ҷумҳурии мактаби муаллим Азизов хонда будам, дар он ҷо ба ман муаллимони беҳтарин дарс дода буданд ва аз он сабаб ки ман бо осонӣ ҳамин фанҳоро аз худ карда будам ва омӯзгорон ба ман бо роҳи осон мефаҳмонданд ва ман албатта собиқаи кори онҳоро дар вақти кори худам истифода мебарам ва фанни математикаро ҳама фан вобаста аст албатта омӯзгор, чӣ хел фаҳмодани омӯзгор, ва ман ҳамеша истифода мебарам аз технологияи муосир ва ман барои хонандагони худ барномаи мобилиеро ҳатто насб намудаам ки дар он ҷо ҳам дониши онҳоро месанҷам, ҳам аз болои онҳо назорат карда мегардам ки мехонанд, намехонанд, вазифаро иҷро намекунанд. Барои ҳамин 90% ҳамаи комёбиҳо вобаста аст назорат. Ман ҳамчун омӯзгор ба ҳамин хулоса омадам ки новобаста аст ки омӯзгор чӣ хел мефаҳмонад, чиро истифода мебарад, агар назорати сахт набарад, ҳеҷ гоҳ ба ягон муваффақиятҳои назаррас ноил шуда мумкин. Бале, ташаккур. Мавзӯи имрӯзаро таҷрибаи пешрафтаи омӯзгорони ҷавон унвон гузоштем ва бинобар ҳамин ба барномаи имрӯза мо омӯзгорони ҷавону пешқадамро ҳам даъват намудем ки бо таҷрибаҳои худ хуб ҳамаро қоил карда истоданд. Воқеан ҳам шогирдонашон ба дастовардҳои бисёр бузург ҳам ноил мегарданд. Муаллима, кадом вақт ба андешаи шумо ҳамин таҷрибаи пешқадами омӯзгорони ҷавонро ё новобаста аз сину сол кадом вақт паҳн кардан мумкин аст, дар кадом ҳолат? Умуман новобаста аз собиқаи кори омӯзгор, он омӯзгорон дар аввал дар дохили худи иттиҳодия таҷрибаи онҳо дида баромада мешавад, яъне ба шӯрои методӣ пешниҳод карда мешавад. Баъд аз он шӯрои методӣ онро дида баромада ба шӯрои педагогӣ пешниҳод мекунанд барои омӯзиш ва шӯрои педагогӣ онро дида баромада омӯзиш гузаронда, пас аз он барои паҳн кардан ба сатҳи шаҳру ноҳияҳо дархост мекунанд ва он паҳн карда мешавад. Муваффақият муборак шавад. Ҳамаи мо албатта хуб аз воқеаи фараҳбахши рӯзҳои охир ки дар сатҳи ҷумҳурӣ ба амал омад мо огоҳ ҳастем тавассути васоити ахбори омма. Воқеан ҳам ифтихори маорифчиёни вилоят ҳастед, ифтихори мо ҳастед шумо. Муаллима, анакнун мегуфтед ки ба андешаи шумо барои он ки воқеан ҳам шогирди устод муваффақ бошад, барои он ки воқеан ҳам шогирд тавонад ки номи устодашро муаррифӣ кунад ва воқеан ҳам шаҳр, вилоят ё ҷумҳуриро муаррифӣ карда тавонад, ҳамон муаллим ё омӯзгор чӣ қадар заҳмат кашиданаш лозим аст то ки воқеан ҳам шогирдаш ҳамон дарсе ки меомӯзад, бахусус масалан фанҳои дақиқ ё забономӯзӣ, забонҳои хориҷӣ ё ин ки табиатшиносӣ, масалан чӣ хел ҳамон завқи хонандаро бедор кардан мумкин? Бо онҳо чӣ хел кор мекунед то ки воқеан ҳам ҳамон фан шавқовар бошад барои онҳо? Илму маориф имрӯз яке аз самтҳои афзалиятноки давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад ва ман ҳамчун омӯзгор, омӯзгори забони англисӣ ки ҳастам, пеш аз ҳама барои пешбурди соҳаи маориф, инчунин барои бедор кардани шавқу ҳаваси хонандагон оиди забономӯзӣ ҳамарӯза кӯшиш карда истодаам, зеро дар паёмҳои худ пешвои муаззами миллат таъкид мекунанд, ки омӯхтани забонҳои хориҷӣ, алалхусус забонҳои русӣ ва англисӣ барои наврасону ҷавонони мо ҳатмӣ мебошад ва онҳо бояд ин забонҳоро ба хубӣ ҳамчун забони модариашон дониста бошанд ва аз комёбиҳои тамаддуни ҷаҳонӣ бо омӯхтани забонҳои хориҷӣ, забони англисӣ огаҳ бошанд. Ва чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, омӯзгорӣ ин шуғл нест, ин пеш аз ҳама ишқ аст ва вақте ки ҳар як омӯзгор бо меҳру муҳаббат ба касби худ, ба хонандагони худ яъне назар меандозад, ӯ албатта ба пешравӣ, яъне ки ба комёбиҳои педагогӣ ноил мегардад. Ва ҳамчун омӯзгор ман ҳамарӯза ҳаракат мекунам, то ки дониши хонандагонам, сатҳи забономӯзии онҳо ҷавобгӯ ба стандарти ҷаҳонӣ гардад ва бо онҳо корҳои яъне ки корҳои дар маҳфилҳо онҳо иштирок мекунанд. Маҳфилҳои забономӯзӣ мо дар литсей фаъолият мебарад, ки роҳбарии онро ман ба ӯҳда дорам ва бо хонандагон барои инкишоф додани нутқи шифоҳии онҳо, инчунин нутқи хаттии онҳо корбарӣ мекунем ва хонандагон бо онҳо баҳсу мусоҳибаҳо, мизҳои мудаввар бо забони англисӣ мегузаронем, то ки онҳо тавонанд бевосита аз забони англисӣ омӯзанд ва онро дар амал истифода баранд. Ташаккур, саломат бошед. Акнун нигоҳ кунед, фанни дақиқро ба забони англисӣ меомӯзанд, аз худ мекунанд. Ин бисёр ба фикрам кори мушкил будагист. Хонандагон чӣ хел қабул карда истоданд дарсро ба забони англисӣ? Сараввал ин хеле ки хеле ки шумо гуфтед, ин хеле мушкил мебошад. Хеле ки фанни дақиқ худаш фанни хеле мушкил аст, математика. Баъд он хонандагоне ки дониши мукаммал, ки дониши комил доранд, дониш ки дониши нағз доранд бо забони англисӣ, онҳо метавонанд фанҳои дақиқро кам-кам бошад ҳам бифаҳманд. Ва акнун ман бошад ба ҳар яки онҳо ана ҳамон мисолҳо, мавзӯъҳо, яъне ки формулаҳоро бо ҳамин истифода аз забонҳои англисӣ, ки аз калимаҳои англисӣ истифода бурда, онҳоро ба онҳо мефаҳмонам. Хуб, ба чӣ хотир аст масалан омӯзиши фанни дақиқ хуб ба забони англисӣ ба чӣ хотир ба роҳ монда шудааст? Чӣ зарурат буд? Ба он хотир ба роҳ монда шудааст, ки чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, олимпиадаҳои байналмилалӣ ва дигар олимпиадаҳо ҳозир ҳамаи онҳо бо забонҳои англисӣ шуда истодааст. Барои ҳамин мо ҳам ҳаракат кардем, ки фанҳои дақиқ худро бо забонҳои англисӣ ба роҳ монда, талабаҳои худро тайёр намоем ва ба олимпиадаҳои байналмилалӣ, яъне ки чӣ хеле ки бо забони русӣ мегӯянд, регистратсия намоем ва иштирок намоем дар чунин олимпиадаҳои байналмилалӣ. Ташаккур, саломат бошед. Аз пешрафти шогирдони шумо мо тавассути навор ҳам огоҳ гардидем. Аз муваффақиятҳои худ ба мо ёдовар шавед. Хуб, марҳамат, дар кадом озмун ё олимпиада ё озмуни ихтироъкорон иштирок кардед? Соли гузашта ба ман муяссар шуд, ки ман дар олимпиадаи байналмилалӣ аз фанни биология IBO 2019, ки дар шаҳр дар давлати Венгрия гузашт, ин як худ олимпиадаи ҷаҳонӣ мебошад, дар он ҷо иштирок намудам ва вақте ки мо кори таҷрибавӣ гузаронидем, яъне ҳарчанд ки ин олимпиада олимпиади аз фанни биология бошад ҳам, ба мо лозим шуд, ки мо фанни информатикаро донем, фанни химия ва дигар фанҳоро ҳам бояд дониста бошем. Олимпиада ба кадом забон ҷараён гирифт? Олимпиада ҳамаи вайҳо иштирокчиён бо забони худ супориданд. Муаллимони онҳо, яъне жюриҳо, чанд рӯз пеш рафта тарҷума мекунанд. Яъне тарҷумон ҳам буда. Ва мо бошем, мо бо забони русӣ супурдем. Акнун нигоҳ кунед, забони англисиро дар кадом сатҳ аз худ кардаед? Озодона суҳбат карда метавонед, фикри худро баён карда метавонед? Мехостед, ки дар оянда омӯзед ин забонро? Бале, албатта, албатта. Муваффақият мехоҳам. Марҳамат, шумоён аз муваффақиятҳои худ ёдовар шавед, гӯед дар кадом озмунҳо, хуб, олимпиадаҳо иштирок кардед? Ман соли гузашта сазовори ҷои якум дар олимпиадаи байналмилалӣ, ки дар давлати Туркия, шаҳри Анталия баргузор гардид, сазовор шудам. Аз кадом фан буд? Аз фанни химия. Аз фанни химия? Аз фанни химия. Устоди шумо, муаллими шумо, ки шуморо тайёр кард ба ин? Маро устодам Қодиров Умедҷон тайёр карданд. Дар раванди ҳамин омодагӣ чӣ хел мушкилиҳо буд? Мешуд ки ман ҳамун масъалаҳоро намефаҳмидам ва ҳозир нигоҳ кунед, аз фанни химия гуфта истоданд. Барои он ки фанни химияро хонанда дуруст пурра аз худ кунад, воқеан ҳам будани ҳамун лабораторияҳо дар мактаб хеле муҳим ҳам ҳаст. Ва дар мактаби шумо ҳамин гуна лаборатория ҳаст, амал мекунад? Лаборатория ҳасту фақат амал намекунад. Барои чӣ? Барои он ки шароит надоред? Не, шароит ҳаст. Албатта, аксари реаксияҳои химиявиро албатта мо гузаронда наметавонем, чунки бисёри маводҳо намерасанд. Ман ки дар ин ҷо дуюм сол кор мекунам, дар давоми 2 сол лабораторияро мо таҷҳизонидем. Танҳо монд ки маводҳои химиявӣ ворид шаванд аз Ҷумҳурии Хитой. Барои ҳамин мо бо инҳо 2 бор ҳамагӣ дар Тоҷикстандарт, дар лабораторияи Тоҷикстандарт рафта, дар он ҷо машғулият гузарондем, барое ки дар олимпиадаи байналхалқӣ агар яке таҷрибаҳо ояд, онҳо дар ин таҷрибаҳо азоб накашанд. Дар кадоме аз мактабҳое ки шумо фаъолият мекунед, ҳамин гуна масалан кабинетҳои фаннӣ, масалан аз фанни физика ё химия, хуб лабораторияҳо ҳаст, амал мекунад ва таҷҳизонида шудааст, яъне баъзаи моддиву техникӣ дорад имрӯз мактаб? Хуб, кадом мактабе ки ман дар он ҷо кор мекунам, гимназияи рақами 2 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, мо ҳамаи ҳамон барои дарс препаратҳо аз солҳои кӯҳна, вақте ки чӣ буд, мактаби мо интернат буд, дар ҳамон ҷо ҳамаи ҳамин таҷҳизотҳо ва ҳамон дар лаборатория дуни шиша ва ҳамаи ҳамон организмҳо ё ки узвҳое ки барои таълим додан зарур аст дар мо ҳаст. Ва ғайр аз ин утоқи ман бо таҷҳизотҳои замонавӣ чӣ карда шудааст, омода шудааст ва ҳамаи дарсҳое ки мо мегузарем, фанни биология ҳаминро талаб мекунад ки агар аз болои худ ягон ҳафта, ягон маҳ агар кор накунед, агар аз дигар мамлакатҳо ё ки аз дигар хонандагон қафо монданамо мумкин. Барои ҳамин мо ҳар як дарсҳое ки мегузарем бо таҷҳизоти замонавӣ ё ки муосир мегузарем ва ҳамаи хонандагон аллакай метавонанд аз шабакаи интернет ҳамаи маълумотҳое ки нав ба нав чӣ мешавад, тасдиқ мешавад, ҳамонро аз худ кунанд. Шояд ин паҳлӯҳои хуби худро ҳам дорад ба ин хуб тавассути интернет гирифтани маълумотҳо. Лекин вақте ки мо, замоне ки мо дар мактаби миёна таҳсил мекардем, ман ҳеҷ аз хотир намебарорам кабинети физика ё химия, он таҷрибаҳои химиявие ки мо ҳамроҳи муаллима мегузарондем, то ҳанӯз ҳам дар хотири ман боқӣ мондааст. Ин танҳо формула аз ёдкунӣ не, он таҷрибае ки воқеан худаш бо чашмаш мебинад ва амалан кор мекунад. Гузашта аз ин, масалан, кабинети фаннии биология, масалан дар дарси анатомия мо макете буд ки аз он масалан узвҳои дохилии инсонро дар алоҳидагӣ ҳатто гирифта бо он шинос шуда мо меомӯхтем, яъне муаллим моро меомӯзонданд. Хуб, манзури ман ин аст ки имрӯз то кадом андоза муаллима, хуб, дар мактабҳои ҳамин шаҳру ноҳияҳои вилоят то кадом андоза ҳуҷра кабинетҳои фаннӣ омода ҳастанд, хуб, барои он ки воқеан ҳам дониши хонанда чуқуртар бошад ва амалан таҷрибаро гузаронда худаш бинад. Албатта, пештар чунон ки муаллима гуфтанд, дар пештар ҳамин кабинетҳои фаннӣ ҷиҳозонида шуда буд. Тамоми анами кабинетҳои лаборатория мана бо ҳамин таҷҳизотҳо омода буданд, муҷаҳҳаз буданд, хонандагон аз он ба таври васеъ истифода мебурданд. Лекин дар ҳозир дар муассисаҳои таълимии мана шаҳру ноҳияҳои вилоят на он қадар он таҷҳизонида шудааст ва шароити на он қадар хуб доранд ки барои ба таври амалӣ омӯзондани ин фанҳо хонандагон аз худ намоянд. Барои таҷҳизонидани кабинетҳои фаннӣ албатта саъю кӯшиши тамоми шаҳру ноҳияҳо ҳозир вазифадор карда шуданд. Албатта ин рӯз аз рӯз, мана сол аз сол кабинетҳо ҷиҳозонида шуда истоданд, лекин на он қадар. Ва нигоҳ кунед ки новобаста аз ин шароит имрӯз хонандагони мо боз нишондиҳандаҳои хубро ҳам соҳиб гардида истодаанд, хуб ба даст оварда истодаанд. Агар дар ҳамин маврид андеша бошад, мешунавем. Хуб, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, албатта Мактабҳои ҷумҳуриямон оиди таъмин будан бо таҷҳизотҳо ва лавозимотҳои фанҳои дақиқ албатта мушкилиҳо дида мешавад. Мо шахсан аз фанни физика кӯшиш мекунем он лавозимотҳое ки ба хонандагони мо ба мавзӯъҳои ҳозирии мо зарур аст, аз донишкада, масалан гирем, аз донишкадаи политехникӣ дастрас мекунем ба қадри имкон, инчунин ё аз дигар мактабҳои, масалан гирем, шаҳр ки он таҷҳизотҳо аз давраи шӯравӣ боқӣ мондаанд, онҳоро ба қадри имкон истифода бурда хонандагонро омода намоем. Як чизро ман мехостам қайд намоям, ки дар давлатҳои, масалан, ҷаҳонӣ, дигар давлатҳо олимпиадаҳо аз фанҳои физика ҳам назариявӣ мешаванд ва ҳам амалӣ лабораторӣ мешаванд. Аз сабаби анамин мушкилӣ дида шудан дар ҷумҳурии мо, олимпиадаҳо аз фанни физика дар ҷумҳурии мо асосан ба таври назариявӣ мешаванд, яъне ки ба таври лабораторӣ гузаронда намешавад. Мо умедвор ҳастем, ки омӯзгорони фанҳои дақиқ ана ҳамин мушкилиҳо дар бистсолаи рушди илмҳои дақиқ ҳалли худро ёбад. Масалан, яке аз роҳҳояш ин ҳамин ки корхонаҳои истеҳсоли, масалан, анамин таҷҳизотҳо, лавозимотҳо дар ҷумҳурӣ ташкил карда мешуд, боз ҳам хуб мешуд. Ташаккур. Бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед. Акнун, устодони азиз, ман бисёр мехостам, ки бо ҳамон усулҳои пешрафтаи таълим, ки шумо пеша гирифтаед, моро ҳам ошно кунед. Ман ки шогирди яке аз устодони машҳури Тоҷикистон аз фанни физика Зарипов Муҳаммадҷон мебошам, тӯли 12 сол мешавад, ки бо он кас то ҳол ҳамкорӣ мекунем. Мебинем, медидем, ки чӣ тавр шавқу ҳаваси хонандагонро ба илми физика, масалан гирем, равона мекарданд. Онҳоро зиёд мо истифода бурда истодем ва яке аз омилҳое ки хонандагон ба махсусан ба фанни физика, масалан гирем, дар мактаби мо рӯй оварда истоданд, онҳо мебинанд, ки аз худашон калон хонандагон чӣ тавр ба муваффақиятҳо, мисол, ноил мешаванд. Вақте ки онҳо аз олимпиадаҳои сатҳи баланд бармегарданд, мо онҳоро бо як шукӯҳу шаҳомат, мисол, пешвоз мегирем дар мактаб. Ҳар яке хонандагони, масалан, хурдсол дида ба худ шавқ пайдо мекунанд ва дар танаффусҳо омода мегӯянд, ки устод, мо ҳам чӣ хел, яъне ки ҳамин тайёрӣ бибинем, ки мисли ҳаминҳо, масалан гирем, бо муваффақиятҳо ноил гардем. Масъалаи тайёр кардани хонандагон ба олимпиада, масалан, махсусан аз фанни физика, мо тарзи кори мо ҳамин тавр аст, ки хонандагонро аз синфҳои поён, масалан, аз фанни физика аз синфи 7 оғоз мегардад, мо бошем аз синфҳои 5, 6, масалан гирем, хонандагони болоёқатро санҷиш намуда дарёфт мекунем. Чӣ хеле ки устод гуфтанд, аз фанни математика махсусан он касоне ки хуб медонанд интихоб мекунем. Баъд бо онҳо дар маҳфилҳои фанни физика, ки ташкил кардем, баъди нисфи рӯзӣ, масалан, мегузарад, дар як ҳафта се маротиба, чор маротиба мегузарад. Дар он ҷо аз рӯи нақшаи муайян онҳоро омода мекунем. Мебинем, ки давлатҳои, масалан, хориҷӣ чӣ тавр омодагӣ мебинанд. Ҳамин тавр мо ҳам нақшаи худро, яъне ки, омода кардем, аз рӯи он амал мекунем. Амал мекунем. Ташаккур. Барои он ки ҳамин завқи хонанда бедор шавад ба омӯзиши, ба забономӯзӣ ё омӯзиши ин ё он фанни, масалан, бигзор дақиқ, табиатшиносӣ, хуб бедор шавад, ин пеш аз ҳама аз омӯзгор маҳоратро талаб мекунад ё ин ки синну сол муҳим аст? Албатта, барои пешравии ҳар як касб инсон бояд дар назди худ мақсад гузошта бошад. Вақте ки барои амалишавии мақсади худ кӯшиш мекунад, албатта ба қуллаҳои баланд мерасад. Ин пешравии ҳар як омӯзгор ё худ ба муваффақият соҳиб гаштани шогирдони он на ба синну сол, балки ба маҳорати касбии ҳар як омӯзгор вобастагии калон дорад. Масалан, шумо чӣ хел мекунед, ки хонандагон дарси шуморо гӯш кунанд, дарк кунанд, яъне бо шавқ бошанд ва оянда шояд ҳамон як маҳорати онҳо ҳам бедор шавад вобаста ба ҳамин фанне, ки шумо дарс мегӯед? Ман дар муассиса аз фанни таърих ва ҳуқуқ дарс мегузарам. Бештар ба хонандагон гузарондани дарсҳои ғайрианъанавӣ, дарс театр, дарс саҳна. Вақте ки хонандагон алимин аз фанни таърих бо воқеаву рӯйдодҳои гузашта худашон рол мебозанд. Ин усули таълими шахсии худи шумо? Шахсии ман, хайр, дар ва кор дода истодааст, натиҷа? Албатта, ин хонандагон вақте ки худашон нақш меофаранд, аллакай нисбати омӯзиши фанни таърих ва гузаштагони худ шавқу ҳаваси онҳо бештар мегардад. Ва ин буд, ки хонандаи ман соли 2019 аз фанни таърих дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, бо гирифтани 93 хол соҳиби ҷои аввал гардид ва бидуни супоридани имтиҳони марказии дохилшавӣ тариқи тавсияи вазири маориф ва илмии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба факултети таърихи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд тариқи суҳбат дохил шуд. Бениҳоят дастоварди калон, зеро ана ҳамин хонандаро ман аз синфи 5 омода карда будам ва шавқу ҳаваси ҳамин хонанда ҳамин буд, ки бештар дар нақшҳои саҳнаҳои таърихӣ ё худ воқеаҳои таърихӣ худаш иштирок мекард. Бисёр усули аҷоиб, бисёр усули аҷоиб. Акнун нигоҳ кунед, маълум ва ягон ҷои баҳс ҳам нест, он хонанда ё талаба ба озмун ё олимпиада омода мешавад, ки воқеан ҳам вай болаёқат бошад. Лекин он хонандае, ки камтар сустхон аст, муаллима, биёед бо шумо суҳбат мекунем дар мавриди забономӯзӣ, масалан омӯзиши забони англисӣ. Он хонандае, ки қабулаш масалан сусттар аст, дар забономӯзӣ камтар масалан мушкилиҳо дорад, бо анавай хонандагон шумо чӣ хел кор мекунед? Мо ки дар литсей хонандагонро аз синфи 5 қабул мекунем, аллакай онҳо бо забони англисӣ шинос ҳастанд. Мо бо онҳо аввалан луғатомӯзиро мо бояд бо онҳо ба роҳ монем, зеро ки бо омӯхтани луғат оҳиста оҳиста, зина ба зина хонандагон мехоҳанд боз калимаҳои зиёдеро аз худ кунанд, то ки дар вақти ягон сухан гуфтан, дар вақти сохтани ҷумлаҳо онҳоро истифода баранд ва зина ба зина шавқу ҳаваси онҳо зиёдтар шуда меистад ва онҳо боз ҳам мехоҳанд аллакай калима не, бояд матнҳоро аз худ кунанд, фикри худро бояд ки бо забони англисӣ озодона баён кунанд. Ва имрӯз ин роҳу усул ба ман натиҷаи хуб дода истодааст. Хонандагони ман бениҳоят мехоҳанд забони англисиро аз худ кунанд, яъне бо ҳамдигар муколамаҳо ташкил кунанд, матнҳоро нақл кунанд, хонанд ва озодона суҳбат карда бошанд. Бисёр хуб. Ана инҷо як бисёр сухани аҷоибро гуфтанд муаллима. Хонанда аллакай дар синфи 5-6 вай омода аст, каму беш забони англисиро каму беш аз худ карда ҳам омадааст. Ин хуб аст, ки ҳанӯз аз зинаҳои аввал, яъне аз муассисаҳои томактабӣ ва дар синфҳои ибтидоӣ ҳам омӯзиши забони англисӣ ба роҳ монда шудааст. Бисёр хуб. Ва як паҳлӯи дигари масъала ҳам ҳаст, на танҳо ин танҳо ба омӯзиши забони хориҷӣ тааллуқ надорад, дар дигар фанҳо ҳам масалан мо пӯшида нест, медонем, ки аксарияти толибилмон ё фарзандони мо на танҳо дар мактаб, балки хуб иловатан дарсҳои иловагӣ ҳам аз дигар омӯзгорон мегиранд. Хуб, ба қавле мо репетитор мегӯем, яъне машқ медоронад ҳамун дигар омӯзгор. Рафту ҳамин хонандагони шумо ба дигар омӯзгор, назди дигар омӯзгор рафт барои пурратар, чуқуртар намудани хуб дониши худ, яъне назди репетитор рафт. Ба ҳамин ҳолат чӣ хел муносибат мекунед? Як гуфторе ҳаст, ки она бисёр ҳамаи шумо хуб медонед ва мо дар ҳамон сомонаҳои интернетӣ мехонем: аз устоди хуб шогирдаш назди репетитор намеравад. Ба забони русия аст ва мазмунаш ана ҳамин гуна. Хуб, назари шумо, нигоҳи шумо ба ҳамин масъала, ё имрӯз ин тақозои замон аст? Марҳамат, кадоме аз шумоянд? Албатта, аксарияти хонандагон барои омӯхтани ин ё он фан барои ба назди омӯзгорони махсус мераванд. Ин вақте ки омӯзгори пуртаҷрибаю бомаҳорат аз болои худ бештар кор мекунад, ҳеҷ вақт хонанда ва омӯзгор ба дигар омӯзгорон барои репетиторӣ намеравад. Баъзан баъзе ҳамихе падару модароне пайдо мешаванд, ки барои ҳавою ҳавас мехоҳанд фарзандони худро ба роҳи ҳамун дар муассиса ҳастанд омӯзгорои пуртаҷриба, онҳоро нею дигар омӯзгорони берунро интихоб карда фарзанди худро ба ҳамин омӯзгорони алоҳида мебаранд. Агар рафта ҳамун волидайн масалан боз чуқуртар, боз бештар ҳамун хуб омӯхтани ҳамун ин ё он фанро барои фарзандаш масалан пешбинӣ карда бошад, ва мумкин аст, ки назди масалан дигар омӯзгорон равад, ё ин ки худи ҳамун омӯзгори фаннӣ бояд ки ӯро хуб дар хуб соатҳои иловагӣ? Вақте ки ин ҳолат шавад, албатта барои омӯзгори фаннӣ зарур аст, ки бештару бештар аз болои худ кор кунад. Инро нишон медиҳад, ки ва омӯзгор баъзе чизҳое ҳаст, ки ҳоло он намедонад, барои ҳамин ва шогирдаш ин омӯзгор не, омӯзгори дигарро интихоб кардааст. Нигоҳи боз дигарон ба ҳамин масъала чӣ гуна аст? Ки фикри худро мегӯяд? Марҳамат, муаллима. Ман фикр мекунам, ки агар баъд аз дарс, баъд аз машғулиятҳое, ки дар муассисаи таълимӣ мегузарад, падару модар дар интихоби репетитор озод ҳастанд, метавонанд фарзандони худашонро ба дигар омӯзгорон супоранд. Барои чӣ не? Ин баръакс барои пешрафти дониши худи бача хонандагон мусоидат мекунад, ҳам мактаб обрӯ мешавад. Чӣ гап не? Ман худам як омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ мебошам. Бисёри хонандагони шаҳри Хуҷанд барои ман барои омӯхтани ҳамин фанни технологияи иттилоотӣ ё ин ки соҳаи барномасозӣ ба дарс меоянд. Яъне аз дигар мактабҳо ҳам, аз дигар муассисаҳои таълимӣ меоянд. Хай, албатта ин ҳар барои гирифтани дарси иловагӣ, барои гирифтани дарси иловагӣ, барои омӯзиши ҳар як хонанда ин як озод аст. Ин хай ҳам пешравӣ барои худаш мешавад. Агар як ҳамон омӯзгоре ки барои ӯ дарс медиҳад ҳамоно гуфта шинадагар, пас вай як дараҷаи донишандӯзии худро яъне ки пеш бурда наметавонад, маҳдуд мекунад. Албатта ягон хонанда агар омӯзгоре ки барои вай мувофиқ аст интихоб кунад, барои ҳам ҳамсифои худаш ё ки ҳам барои омӯзгорони худаш ҳам ин як беҳбудӣ аст, барои он ки ягон чизи наве ки аз дигар омӯзгор хонанда меомӯзад, албатта вай ҳатман ба ягон муаллимаш мегӯяд ё ин ки ба ягон ҳамсифонаш мегӯяд. Ин албатта як пешравӣ ҳамун муассиса ҳам албатта тааллуқ дорад. Албатта пеш аз он ки шавқи хонандагон ба ягон фан бештар гардад, як шароити мусоид барои хонанда дар ҳамон муассиса дошта бошад. Ва ин гуна шароит ҳаст дар муассисаи шумо? Албатта дар литсеи мо ҳамаи кабинетҳои фаннӣ дуруст ҷиҳозонида шудааст, дар ҳам химия, ҳам фанни биология, ҳам фанни математика ва инчунин фанни технологияи иттилоотӣ. Дар литсеи мо аз 2 кабинет иборат аст ки дар компютер ҳаст, 40 адад компютер бо шабакаи интернет, ҳам шабакаи дохилӣ дар муассисаи мо як сервер насб карда шудааст ки ҳам журналҳои электронӣ, китобхонаҳои электронӣ, маркази тестӣ ва инчунин дар ҳар ду кабинети фаннии мо тахтаи электронӣ насб карда шудааст. Албатта шароит барои хонандагон аввал мусоид бошад ва инчунин худи омӯзгор низ намуна шуданаш даркор ки барои як тайёр кардани хонандагон ба ин самт ё ягон дигар фанҳо худи омӯзгор бояд намуна шуда бошад. Анакун дар мавриди ҳамин татбиқ намудани навовариҳо ман боз бисёр хоҳиш мекардам ки дигарҳо низ ба суҳбати мо пайваст шаванд. Хуб, бо омӯзгорони собиқадор ҳам хуб андешаи онҳоро ҳам мешунавед, бо онҳо маслиҳат мекунед? Масалан омӯзгори ҷавон бо собиқадор ҳамкорӣ ҳаст байни шумоён? Мо маслиҳат мекунем, бисёртар онҳоро ба дарс таклиф мекунем, барои он ки вақте ки ё дарси моро гӯш мекунанд, камбудиҳои мо баъд ба мо худамон мегӯянд, мо метавонем ки онро ислоҳ кунем, бо беҳтар дарсро диҳем. Чӣ хеле ки вай кардааст, бисёр аз ваё маводҳои нав мегирем, ҳаракат мекунем ки бо видео, бо ягон дигар таҷҳизотҳо шавқовартар кунем. Чӣ хеле ки ман дарси химияро дарс медиҳам, ҳамкори ман Диловарҷон математикаро дарс медиҳад. Ман аз чӣ хеле ки гуфтам устодони азиз, ба химия аввалин математика дар кор аст. Аз ин ман хавотирӣ надорам, мушкилӣ надорам. Барои ҳамин дарсҳои худамонро ҳаракат карда бо агар на ин ки экспериментро бо дасти худ бо видео аз интернет гирифта ҳаракат карда дар презентатсияи худамон нишон дода ба бачаҳои шавқовар шуданаш ба нишон медиҳем. Шумо омӯзгорони ҷавон якдигарро хуб мефаҳмед ва якдигарро пурра карда истодаед. Бо омӯзгорони собиқадор ҳам ҳамкорӣ мекунед ва ҳамеша андешаҳои шумоён ба ҳам меоянд ё ин ки бархӯрди андешаҳо ҳам мешаванд? Масалан таҷриба кӯҳна мешавад? Таҷриба кӯҳна мешавад, не ки ҳозира дар вақти ҳозира мана муаллимои собиқадор уже аз таҷҳизотҳои нав уже истифода бурда ҳамашон метавонанд, масалан ва ё уже аз мон дида мумкин пештар рафтагӣ бошанд. Бо ба ғайр аз он ки ҳозира истифода мебаранд, пешина ки бачаҳо бо уже дарс додагӣ медонанд ки чӣ хеле ва ё масалан ба як ё ин дигар мавзӯъ нигоҳ мекунанд, мо ба ёрдам метиҳанд, мо ҳам аз ин истифода бурда ҳаракат мекунем ки ҳамин дарсҳоро. Ташаккур. Мактаби устодиву шогирдӣ чӣ хел ба роҳ монда шудааст, муаллима? Шумо огаҳ ҳастед? Кадоме аз шумо ҷавоб мегӯяд? Мактаби устодиву шогирдӣ, биёед аз шумо пурсем. Ва ҳамеша вақте ки анамин маслиҳат мешавад, машварат мешавад, масалан, ҷавонон назди шумоён меоянд, устодони собиқадор, шумо онҳоро гӯш мекунед, якдигарро пурра мекунед, масалан, маврида шояд ислоҳ ҳам мекунед, шояд онҳо шуморо ислоҳ мекунанд. Дуруст қабул карда метавонед? Ба нуқтааш фармоед, дар ҳар ҳамин мактабҳое ки мутахассисони ҷавон ҳастанд, албатта онҳоро бо мутахассисони кӯҳансол вобаста мекунанд ва ҳамаи ҷавонҳои имрӯза пурғайрат, серталаб, ҳамаи инҳо бо мо дар ҳамсӯҳбатанд, аз мо маслиҳати бисёр мепурсанд, дарсҳо мо медароянд. Чӣ хеле ки гуфтам, инҳо аллакай дарк карданд, ки аз онҳо бисёртар якта курта дарундӣ мегӯянд. Ана ҳамин бар ин аз таҷриба, аз маҳорату малакаи мо истифода карда, аз мо маслиҳат мепурсанд. Ташаккур, саломат бошед. Барои он ки тафаккури мантиқӣ, бахусус математикӣ ҳамин хонанда хуб кушода шавад, хуб рушд кунад, чӣ бояд кард? Чӣ кор карда метавонем? Омӯзгори математика нестам, омӯзгори фанни забон ва адабиёт ҳастам, лекин ман ҳамихел кор мекунам, ки ман ба бача намеомӯзонам, ман ба бача омӯхтанро ёд медиҳам. Ин бисёр фарқияти калон дорад. Агар мо ҳамин чиза фаҳмонем бача, вай худаш омӯхтана ёд гирад, бе мо ҳам меомӯзад, кадом фанне ки набошад. Фикри ман ҳамин аст. Шумо техники ҷавон ҳастед. Ихтирои шумо аз чӣ иборат? Чиро ихтироъ кардед? Ихтироъ кардаи ман ин барномаи мобилӣ мебошад, ки барои кӯдакон омӯхтани забони англисиро сода менамояд ва якчанд барномаҳои ман дар Play Market ҳам мавҷуд аст ва дар озмуни ихтироъкорон ва навоварони ҷавони вилоят иштирок карда, ҷои аввалро ишғол намудам бо ҳамин лоиҳа. Ба фикрам, соли гузашта буда? 2019? Соли гузашта буд ва ҷамъбасташ ҳамин 17 январ шуд. Раиси вилоят ҳамин озмунро ҷамъбаст карда, мукофотпулӣ доданд ба ғолибонаш. Ва ин барномаи мобилии шумо аллакай амал карда истодааст. Кӣ кӯмак намуд барои шумо дар ҳамин таҳия сохтани ҳамин барнома, мураттаб кардани он? Ба таҳия сохтани ҳамин барнома устодам Очилов Ҳусейн кӯмак карданд. Ин идеяи кӣ буд? Ман мехостам, ки ҳамин омӯхтани забони англисиро барои кӯдакон, ҳамин барои кӯдакон осон шавад ва ба ман ҳамин идея омад. Яъне идея идеяи шумо буд, танҳо устод барои шумо каму беш кӯмак намуданд барои амалӣ кардани ҳамин идеяи шумо. Бисёр хуб, ташаккур. Марҳамат, ягон иловагӣ доред? Ман оиди ки шавқи бачаҳоро зиёд кардан ҳамин сухан мегуфтагӣ будам, ки ман ки худ дар вақти мактабхониам, дар вақти донишҷӯям дар олимпиадаҳои сатҳи байналхалқӣ иштирок карда будам. Албатта, ин барои ман хеле осон аст тайёр кунам хонандагонро ба олимпиадаҳои байналхалқӣ ва барои бисёри омӯзгорон барои тайёр кардан ба олимпиадо ба проблема дучор, ба проблема барои он дучор мешаванд, ки сатҳи дониши онҳо то дараҷаи худи омӯзгор, то сатҳи дараҷаи олимпиадо нест. Ва барои ҳамин, барои он ки хонандагон дар олимпиадаҳои байналхалқӣ чи шаҳри ҷумҳуривӣ иштирок карда ғолиб оянд, аввал бояд ҳар як омӯзгор албатта дониши худро такмил диҳад, чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, бо адабиётҳои ҳозири бисёртар кор кунад ва сипас вақте ки омӯзгор ки худ дониши хуб дорад ва хонандаи он омӯзгор низ дар олимпиадаҳои байналхалқи шаҳрӣ ғолиб меояд. Ва масалан, ҳар сол мо бо хонандагони худ дар олимпиадаҳои байналхалқӣ, соли гузашта дар шаҳри Москва дар олимпиада иштирок карда будем. Вақте ки ман бо хонандагони худ ба олимпиада меравам ва ман бо наздикони худ, шиносони худ, ки фанни химияро хуб аз худ карда, дар корхонаҳои бузурги дунявӣ кор мекунанд, ба назди онҳо мебарам, шароити кори онҳоро нишон медиҳам ва ба онҳо мефаҳмонам, ки агар ту химияро хуб аз худ кунӣ, донишгоҳи хуб дохил шавӣ, соҳиби ҳамин кор, соҳиби ҳамин ҷой, соҳиби ҳамин маош, ҳамин ҳаёти хуб мешавӣ. Ва баъд аз ҳамин шиносоиҳо тафаккури хонандагон умуман дигар мешавад ва пас аз мотиватсия буд барои ҳамон ва пас аз бозгашт ба албатта ба шаҳри худ онҳо аз дигар омӯзишро ба таври дигар оғоз карда, онҳо мегӯянд, ки худо хоҳад, ман ҳам низ ба чунин дараҷа мерасам. Ва барои ҳамин барои бачаҳо албатта як идеал лозим, барои онҳо нишон додан лозим, ки онҳо шабу рӯз бе таътил, бе дамгирӣ барои чӣ меҳнат мекушанд, на барои як медал, як ифтихорнома, албатта барои он ки ояндаи онҳо аз ҳамин омӯзиши онҳо тағйир меёбад. Шумо чӣ, дар кадом озмун ё олимпиада иштирок кардед? Ман дар олимпиадаи химия. ҷумҳурӣ дар синфи шашум ҷои сеюм ишғол кардам ва бо дар олимпиадаҳои Кенгуру ва Амис аз фанни математика ман ҷои сеюм ва дуюм ишғол кардам. Барои он ки шумо дар ҳамин олимпиадаҳо иштирок кунед, ҷойҳои намоёнро ишғол намоед, шабҳо хоб мекунед ё не? Хоб мекунам. Хоб мекунед? Пас кай меомӯзед ҳамаи ҳамин фанҳоро? Чӣ хел мешавад, ки ин қадар ҷойҳоро соҳиб мешавед байни чандин давлатҳои ҷаҳон, байни чандин нафар хонандагон? Аз шумо чиро талаб мекунад пеш аз ҳама? Вақт доред, ки чуқур омӯзӣ кунед? Ҳа. Бо устод кор мекунед? Ҳа. Чӣ хел кор мекунед? Берун аз дарс? Шумо ҷавоб мегӯед ба ҷои ин кас. Акрамхон синфи шашум мехонд соли гузашта, лекин химия дар синфи ҳашт меомӯзанд, лекин новобаста аз ҳамин ман ина аз синфи панҷум. Ин кас дар синфи русӣ мехонанд? Дар синфи русӣ мехонад. Бинобар ҳамин баёни андеша дар синфи русӣ мехонад. Ман аз синфи панҷ гирифта як сол математика омӯзондам ва дар синфи шашум ки шуд химияро омӯзондам ва байни синфҳои ҳашт дар республика ҷои сеюмро гирифт. Офарин, офарин, офарин. Шумо чӣ? Ҷонгир соли гузашта ғолиби олимпиадаи сатҳи байналхалқӣ дар шаҳри Анталияи давлати Турсия ҷои якумро ишғол намудам. Бисёр хуб. Ва минбаъд чӣ хел нақшаҳо доред? Минбаъд ман мехостам, ки як табиб бешавам. Бисёр хуб. Вақте баргаштед аз ҳамин озмун ё худ олимпиада бармегардед, дигар ҳамсинфон шуморо чӣ хел қабул мекунанд? Дар мактаб шуморо чӣ хел қабул мекунанд? Вақте ки мо баргаштем, онҳо бо шодиёна бо мо моро пешвоз мегиранд. Ин шуморо рӯйбаланд мекунад? Аз худ бехуд намекунад? Мағрур намешавед? Не. Баръакс, ба фикрам, боз ҳам барои бештар омӯхтан завқманд, ҳавасманд мекардагист. Боз ки аз хонандагон инҷо фикри худро гуфтани, марҳамат. Ман Ҳакимов Раҳимҷон, хонандаи синфи 11 литсеи физики математикии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ба номи академик Муҳаммад Осим мебошам. Соли 2019 дар соли 2019 ман ба якчанд дастовардҳо сазовор гаштам. Яке аз онҳо ин дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни технологияи иттилоотӣ байни хонандагони синфи 11 сазовори ҷои дуюм гаштам, 96 хол ишғол кардам. Ва дигаре аз дастовардҳои ман ин он мебошад, ки дар олимпиадаи байналмилалии 11-уми Авроосиёгӣ аз фанни информатика, ки дар шаҳри Алматои Ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гашта буд, ҳамроҳи ду нафар ҳамсинфони худ Умаров Муҳаммад Аюб ва Абдурафиқи Абдушариф сазовори ҷои якум гаштем. Ва дар олимпиадаи байналмилалии кушоди умумии русиягӣ и даставӣ, ки низ дар ҳамон шаҳри Алматои Ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гашта буд, сазовори ҷои сеюм гаштем. Ва боз як дигар дастоварди мо дар он мебошад, ки дар озмуни телевизионии ихтироъкорони ҷавон бозёфт 2019 сазовори дараҷаи аввал гаштем. Офарин. Тавассути шабакаи иҷтимоии Фейсбук мо бо шумо ғоибона шинос ҳастем, ошно ҳастем. Акнун гӯш кунед, ҳамин завқи шуморо ба омӯзиши ҳамин технологияи муосир пеш аз ҳама кӣ бедор кард? Аз куҷо пайдо шуд? Ба фикрам, ин шавқ дар аввал аз падарам гузаштааст. Падари ман барномасоз мебошанд ва бародари ман низ Ҳакимов Муҳаммадҷон, ки дар донишгоҳи технологияи информатсиони механика ва оптикаи шаҳри Санкт Петербурги Федератсияи Русия хонда истодааст, низ барномасоз шудани. Ба фикрам, фаҳмо. Пас саҳми кӣ бештар аст инҷо барои он ки шумо ба ин қадар зинаҳои баланди муваффақият ноил гардед? Саҳми устод ё ин ки аҳли оила? Ба фикрам, саҳми ҳар ду тараф. Аз ҳар ду тараф. Бисёр хуб. Саҳми волидайн дар ташаккули ҳамин кӯдакон, ҳамин наврасон то кадом андоза муҳим аст, ки масалан волидайн воқеан ҳам фарзанди худро саривақт хуб дарк карда, ба ҳамон самте ки лозим аст, шавқ дорад, ҳавас дорад, боз бештар ӯро ҳидоят кунад? Ҳамин таи чанд сол аст, ки бо мақсади дарёфти хонандагони болоёқат ва омода намудани онҳо ба олимпиадаҳои ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ дар назди марказҳои дар рушди истеъдодҳо маҳфилҳои фаннӣ ба тариқи ройгон амал мекунад. Хусусан мана дар худи ҳамин маркази дар рушди истеъдодҳои вилоят 10 маҳфили фаннӣ амал мекунад, ки дар он хонандагон бо аризаи падару модар, бо аризаи волидайн қабул карда мешаванд. Тариқи озмун ба онҳо омӯзгорони пуртаҷрибаи шаҳру ноҳияҳои вилоят ҷалб карда шудаанд, ки онҳо пас аз дарсҳои худ ба ҳамин маҳфилҳо иштирок карда, боз барои иштирок ба олимпиадаи байналмилалии ҷумҳуравӣ омодагӣ мебинанд. Бисёр хуб, яъне хонандагони болояқат бештар ҷалб мешаванд. Бо онҳое ки масалан камтар шояд сустхон, шояд масалан дар дигар самт онҳо маҳорат, лаёқат доранд, танҳо онро дида тавониста кашф карда кушодан дар кор. Вобаста ба он ки онҳо ба кадом чи шавқу ҳавас доранд, тамоми намудҳои ҳамин маҳфилҳои ҳам фанни, ҳам ихтироъкорро дар марказҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ташкил карда шуда, амал карда шудаанд. Ба ҳунаромӯзӣ бештар шавқу ҳунаромӯзӣ ҳастанд. Ҳама намудҳои маҳфилҳо ташкил карда шудаанд. Ташаккур, саломат бошед. Албатта саҳми волидайн хеле калон аст. Бисёри волидайн албатта мефаҳманд, дастгирӣ менамоянд, мегӯянд ин ҳавасманд мекунанд устодонро ва дар олимпиадаҳои байналхалқӣ барои иштирок кардан дар олимпиадаи байналхалқӣ албатта маблағҳои зиёд лозим аст. Онҳо кӯмакҳои пулӣ низ менамоянд, то ки мо иштирок намоем. Барои ҳамин аз падару модар хеле вобаста аст ва чунки онҳо вақте ки ба хона мераванд, назорат аз болои кор бурдани онҳо албатта аз тарафи волидайн аст. Бале, қарсак аз ду тараф. Акнун аз ҷониби масалан раёсат ё шӯъбаҳои маориф ҳам чӣ қадр дастгирии молиявӣ мешавад? Шумо? Акнун чӣ хеле ки ё гуфтам, дар омӯзиши фанни биология ё ки дар ман он ҳодисае нашудааст, ки падару модарон дастгир накарда бошанд. Хушбахтона солҳои охир падару модарон барои омӯхтани ана ҳамин фанҳои табиӣ бисёртар таваҷҷӯҳи зиёд мекунанд ва ба онҳо ҳар чӣ шароити қулай фароҳам меоранд ва ҳам аз тарафи моддӣ, ҳам аз тарафи маънавӣ хонандагон, яъне фарзандони худро дастгирӣ мекунанд. Хушбахтона волидон ҳозир оиди таълимомӯзии онҳо хеле ба мо кӯмаки хуб мерасонанд ва хо бо маблағ, хеле ки гуфта гузаштам, хо барои вақт ҷудо кардан ба инҳо дасти мадад дароз мекунанд. Ва ҳамаи хонандагоне ки ба ҳамин озмунҳо рафта ҷой гирифта меоянд, онҳоро ҳавасманд карда мешавад. Ва соли гузашта буд, ки зиёда аз 60 ҳазор ба фикрам аз тарафи ҳамин ба ҳамон хонандагоне ки дар олимпиадаҳо ҷо гирифта омаданд, ба онҳо мукофотпули як вақта ва ба ҳамаи омӯзгороне ки хонандагони онҳо дар олимпиадаҳо ҷойҳои намоёнро сазовор гаштанд, ба онҳо ҳам мукофотпули як вақта шахсан ман худам ҳам маблағро гирифтам ва хонандагони ман буданд, ки то 17-18 ҳазор сомониро гирифтанд, чунки онҳо дар якчанд олимпиадаҳои байналмилалӣ ва дар ҷумҳур ҷо гирифта буданд. Яке аз шахсон мана Мардода Миробид, иноям сазовори чӣ гирифтанд, сазовори гирифтани ҳамон мукофотпулӣ буданд ва сафи чунин хонандагон хеле бисёр. Ташаккур, саломат бошед. Миробид, ҳамин ҷо напурсам наметавонам, дар кадом кишварҳо будед, дар кадом озмунҳо, дар кадом давлатҳо иштирок кардед? Дар олимпиадаҳои байналмилалии Анталия аз фанни биология ва Венгрия. Дар Анталияи Туркия ҳамин чи сафари шуморо ки хароҷоташро пардохт кард? Нимашро волидайн ва нимашро мактаб дастгирӣ карданд. Барои ҷустуҷӯи зеҳнҳо, истеъдодҳои ҷавон мо чӣ кор карда метавонем? Имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ муносибати салоҳиятнокӣ дар таълим ҷорӣ шудааст, ки бевосита ин на ин ки танҳо дониши хонандагон, балки дар ин самт маҳорату малакаи хонандагонро низ ба назар гирифтан мумкин аст. Вақте ки хонанда ба дониш не, ба ягон интихоби касб, аллакай хонандагони сусхон, баъзе хонандагоне ҳастанд, ки ба самти касбомӯзӣ ё худ ҳунаромӯзӣ шавқу ҳавас доранд, онҳоро низ ба ин самт равона кардан мумкин аст. Дигар бевосита барои дарёфти хонандагони бо истеъдод ё худ баланд бардоштани шавқу ҳаваси онҳо ин ҳамкории омӯзгор бо падару модар бениҳоят аҳамияти калон дорад, зеро ки омӯзгор бо падару модар якҷоя агар фаъолият баранд, ба нуқтаҳои баланд мерасанд. Шумо омӯзгорон чӣ хел нақшаҳои худро таҳия карда истодаед, то ки воқеан ҳам боз натиҷаҳои хубро шогирдони шумо дода тавонанд? Мегӯянд, ки истеъдод мисли чашмаест. Агар пеши роҳи онро накушоем, чашма дер ё зуд хушк мешавад. Ман фикр мекунам, ки ҳар як омӯзгор бояд ба нисбати хонандагонаш бисёр ҷиддӣ ва мушоҳидакор бошад. Баъзан ҳатто худи бачаҳо намедонанд, ки ваҳо кадом истеъдодро дар дилашон нуҳуфтаанд. Агар мо ҳамин истеъдоде дида тавонем ва бо падару модаронашон ҳамкорӣ карда, ҳамин истеъдоди онҳоро Ёфта дида тавонистан ҳам ҳунар аст. Албатта ҳунар аст. Ба воситаи ҳамин суҳбатҳо бо худи ҳамун хонанда мо муайян карда метавонем, шумо омӯзгорон фаҳмида метавонем, дар рафти дарс, дар рафти дарс бо вай суҳбат карда, на ин ки масалан ту сустхон ҳастӣ, ту қафотар бошию аллохон пештар. Барои ин муайян кардан роҳҳои гуногун аст. На танҳо дарсҳо, озмунҳо, маҳфилҳои гуногун, чорабиниҳо, ҳатто дар рафти ҳамин суҳбати озод ё шанбегӣ ҳатто мо ҳамин чиза муайян карда метавонем ва ҳамин қувваи бача, яъне муаллим бояд ҳис кунад, ҳис кунад ҳамин чиза ва ҳамина ихтироъ карда қуввати ҷисмонӣ ва зеҳнии талабаро ба ҳамон ҷои даркорӣ равона карда тавонистанаш. Ташаккур, саломат бошед. Барои ҳамин рушд додани ё ин ки донишандӯзии хонандагонро баланд бардоштан ва ё ин ки шавқу завқро бедор намудан, ман ки худ бо дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ходими илмӣ гардидам соли гузашта ва бо ташкилотҳои ғайридавлатӣ ба монанди ПРООН, UNDP махсус озмунҳоро дар ноҳияҳо ташкил карда истодем, ки баъзе хонандагон дониши кофӣ доранд, дониш, истеъдод доранд, лекин барои онро сайқал додан ва онро пеш бурдан онҳо шароит надоранд. Бо ана ҳамин дастгирии ташкилотҳо, масалан бо донишгоҳи боз Фрибурги Швейтсария, мо дар Тоҷикистон аст ки соли дуюм аст ки ҳамин ташкилот фаъолият мебараду бо асосан барои баланд бардоштани ваи мақоми зан дар ҷомеа мо озмун ташкил намудем. Ман худ дар маркази пиряхшиносӣ фаъолият дорам ва хонанда духтароне ки сатҳи дониши онҳо кофӣ аст дар ин озмун иштирок мекунанд, сатҳи зинаҳои онро мегузаранд ва дар дигар давлатҳо онҳо давом медиҳанд сатҳи донишандӯзии худро сайқал медиҳанду боз ба Тоҷикистон баргашта фаъолияти худро мебаранд. Тоҷикистон ки худ кӯҳсор асту дар он пиряхҳо зиёд ҳастанд, ман як худам саҳм гузоштам ки то ин ки Тоҷикистонам ба ин ворид гардаду духтароне ки хоҳиши иштирок карданро доранд, ана ҳаминро васеъ намуда истодам. Ин дар соҳаи экология мебошад. Муаллим, шумо аз кадом фан дарс мегӯед? Шумо аз фанни химия дарс медиҳам. Фанни химия, барои он ки дарси шумо шавқовар гузарад, барои он ки ҳамон хонанда шуморо фаҳмида тавонад, шунида тавонад, шумо дарси худро чӣ хел ба роҳ мондаед, чӣ хел мегузаронед? Ман тӯли 2-3 сол аст ки дар маркази дарёфт рушди истеъдодҳо фаъолият менамоям ва хонандагоне ки дониши нисбатан сусттар доранд, бо онҳо пас аз дарсҳо дарсҳои иловагӣ ташкил мекунем ва кӯшиш менамоем ки сафи чунин хонандагон дар муассисаҳои таълимӣ нисбатан камтар гардад ва аз ҳисоби хонандагоне ки дониши нисбатан пурқувваттар доранд дар маҳфилҳо корбарӣ намуда онҳоро ба олимпиадаҳо омода мекунем. Ягон методи шахсии худро доред дар таълим? Албатта, мо рӯзҳои наздик чунин дар нақша дорем аллакай 2-3 китобро ба намуди ҳам электронӣ ва ҳам ба намуди чопӣ дастраси хонандагон мегардонем. Ҳамин рӯзҳои наздик аз рӯи он ин китобҳо адабиётҳои ватанӣ ки дар сатҳи ҷаҳонӣ навишта шуданд ва дар он тамоми мавзӯъҳоро пурра дар бар мегирад. Тӯли 5 сол аст ки ман бо таҳияи он машғул мебошам. Зиёда аз 60 адабиётҳое ки бо забони хориҷӣ, англисӣ ва русӣ навишта шуданд, якҷо карда ба намуди 4 қисм онро мо омода намудагӣ ҳастем. Худатон тарҷума мекунед? Албатта, бо кӯмаки дӯстон. Аз рӯи чунин барномаҳое ки сохта истодаем, бо хонандагон корбарӣ менамоем. Бисёр хуб, ташаккур. Хеле ки муаллимон қайд карданд, албатта барои гузаронидани озмунҳои зиёд шавқи хонандагон зиёд мегардад. Мо дар маркази технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсияи назди шаҳри Хуҷанд ҳамин таътили тобистонанда барои хонандагон озмун эълон кардем. Дар муассисаи давлатӣ барои хонандагони болаёқат хел озмун барои барномасозони ҷавон озмун ташкил кардем. Ҳам маҳфили мо дар ин марказ доимо амалкунанда аст барои дарёфти хонандагони болаёқат дар ҳамон марказ ҳамкорӣ кардан. Ва 3 нафари хонандагоне ки ғолибони озмуни ҷумҳурӣ мебошанд, ҳамчун ваҳо роҳбари маҳфил ташкил карда, онҳо аз фаъолияти худ ва дастовардҳои худ дар он ҷо пеш аз оғози озмун муаррифӣ карданд ва дар озмун ҳамаи хонандагоне ки дар муассисаҳои таълими шаҳри Хуҷанд таҳсил менамоянд, дар он ҷо мо ҷалб карда тариқи озмун интихоб карда гирифтем ва инчунин баъди интихоби хонандагон дар маркази технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсия назди шаҳри Хуҷанд дарс, яъне ки дарсдиҳанда ҳамчун хонандагони мо ғолибони озмуни ҷумҳуриявӣ ба роҳ мондем. Фикри ман барои боз ба ҳамон хонандагони суст кӯмак кардан бо ёрии худи хонандаҳо. Як чанд сол аст ки ман ҳамин хонандагоне ки дар синф нисбати дигарро қафо мемонанд, ба ягон хонандаи алохон вобаста мекунам, мегӯям ки вақте рафтам ба ҳамбе ёд метӣ, омадан ба ҳамроҳ мебиёӣ, ҳамбе ёрдам мекунӣ. Баҳое ки вай мегирад, ту ҷавоб надода ҳам, агар ҳамон хел ҷавоб гирад, ман тоям ҳамин хел баҳое мегузорам ва бедор кардани шавқу завқи илмомӯзӣ дар байни хонандагон боз ҳам забони мурғонро мурғон медонанд гуфтагӣ бар ин хонандаҳо якдигарро боз ҳам нафтар мефаҳманд. Бо ҳамин роҳ дар синф ҳамин қариб ки аз фанни ман баҳои 2 нест. Ташаккур, саломат бошед. Ташаккур. Акнун ман медонам ки масъулияти шумо боз бештар шуд, муаллима. Акнун минбаъд нақшаи шумо чӣ хел таҳия мешавад? Боз ягон навовариро ҷорӣ кардани ҳастед дар мавриди дар ҳақиқат иштирок кардан дар ин озмуни бонуфузи аҳли зиё омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 барои ман шаъну шарафи бузург буд ва ман ки аз шаҳри Хуҷанд вилояти Суғдро дар ин озмуни ҷумҳуриявӣ муаррифӣ кардам, ман хело ҳаракат кардам ки ҳамаи он имкониятҳо, истеъдод, малака, маҳорат ва сатҳи донише ки дорам барои гузаштан аз ҳамаи шартҳои озмун равона гардонам ва дар охир дар натиҷа ғолиби озмун гаштам ва имрӯз ман сарбаланд аз он ҳастам ки касби пуршарафи омӯзгорӣ насибам гаштааст ва дар таълиму тарбияи наврасону ҷавонони ватан ҳиссагузор ҳастам ва боз ҳам дар оянда нақшаҳои зиёде дорам. Мехоҳам ки ҳамаи хонандагони мо дар чӣ озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ, яъне инчунин олимпиадаҳо иштирок карда сафи онҳо зиёд гардад ва онҳо хонандагони мо, хонандагони шаҳри Хуҷанд, хонандагони вилояти Суғд ва Тоҷикистон номбардори давлати соҳибистиқлоли мою номбардори парчами Тоҷикистон гарданд. Барои ҳамин ман сидқан барои пешрафти соҳаи маорифи ватан хизмат хоҳам кард. Саломат бошед, ташаккур ва албатта ман умедвор ҳастам ва боварӣ дорам ки нақшаи мушаххаси кории худро ҳам аллакай шумо таҳия кардаед. Ташаккур. Хуб, марҳамат, агар пешниҳод бошад. Дар соли 2019 барои маорифчиёни вилоят соли хеле хотирмон буд. Дар ин сол дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ 190 нафар ва дар олимпиадаи байналмилалӣ 220 нафар хонандагони болоиқти муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилоят ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил гардиданд. Чаро ки мана дар давоми 5 соли охир агар назар анзим, сол аз сол теъдоди ин иштирокчиён афзуда истодааст. Ҳамчунин дар озмунҳои ҷумҳуриявии касбӣ ки касбии муаллими соли ҷумҳурӣ ва мураббии соли ҷумҳурӣ низ муваффақиятҳо ба даст омада истодааст. Ҳоло мана айни замон тибқи низомнома ҳамасола дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо давраи аввали олимпиади фаннӣ барои дарёфти хонандагони болоёқат ва омода намудани онҳо ба олимпиадаҳои байналмилалӣ ташкил ва гузаронида шуданд. Давраи вилоятии олимпиада бошад дар асоси низомнома моҳи феврал ба роҳ монда шудааст ва ғолибони давраи шаҳрию ноҳиявӣ ба олимпиади вилоятӣ иштирок хоҳанд кард. Бошад, умедворем ки натиҷаҳои хубро ҳам соҳиб мешаванд хонандагон. Як чизро қайд карданӣ будам ки ҳамин худи ман ва худи дигар омӯзгорони ҷавоне ки инҷа нишастанд, ман бо онҳо аз наздикӣ шинос ҳастам ва ҳамаи мо ҳаёти худро мана масалан ман бо химия, дигар омӯзгор бо физика алоқаманд кардем аз сабаби он ки мо худ иштирокчии олимпиада будем вақте ки ҷавон будем ва ҳамаи мо имрӯз омӯзгор шудем. Аз ҳамин сабаб шуд ки мо худ иштирокчӣ будем ва барои ҳамин барои ҳамаи хонандагоне ки мехоҳанд дар оянда ба дараҷаҳои баланди ҳаёт расанд, барои волидайне ки мехоҳанд фарзандони онҳо низ дар донишгоҳҳои олии кишвар ва берун аз он таҳсил кунанд, ман албатта пешниҳод менамоям ки дар олимпиадаҳо иштирок намоянд ва хеле ман хурсанд гаштам, ки Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карданд, ки новобаста аз зинаи таҳсилот дар ҳама зинаи таҳсилот олимпиадаҳо ташкил карда шаванд, хонандагон иштирок кунанд ва ин албатта як такони ҷиддие медиҳад барои рушди фанҳои табиии риёзӣ ва ҳадафи чоруми миллии мо, ки саноатикунонии ҷумҳурӣ аст, албатта бе кадрҳои баландихтисоси ҳамин соҳаи табиии риёзӣ албатта намешавад. Ва ман ҳамин дар охир ҳам пешниҳод дорам, ки ҳамин касе ки ҳаёти худро бо олимпиада пайваст, албатта ҳеҷ гоҳ зиён намекашад. Ташаккур, саломат бошед. Омӯзгор новобаста аз синну сол донишу таҷрибаи хешро барои таълиму тарбияи насли наврас фаровон истифода менамояд. Ин омӯзгорон, ки имрӯз дар барномаи мо иштирок намуданд, бо таҷрибаи пешқадами худ барои дигар омӯзгорони вилоят боиси ифтихор ва пайравӣ ҳам мебошанд. Маҳз муаллим баҳри тарбияи худшиносию худогоҳии насли ҷавон аз дониш ва таҷрибааш истифода карда насли ҷавонро босаводу бомаърифат тарбия менамояд. Барои он ки мутахассисони ҷавону соҳиб тахассус дар ташаккулёбии насли нав замина гузоранд, онҳоро дастгирӣ намуда шароиту имконият фароҳам овардан лозим аст. Боқӣ натиҷаҳои баландро мо аз шумо интизор ҳастем. Барои иштирокатон ташаккур. То барномаи дигар дар амони Худо бошед. Хайр.